оғози моҳи сентябри соли равон дар деҳаи дарёободи ноҳияи рӯдакӣ ҷинояти мутишеро милитсия ба қайд гирифт, ки дар натиҷаи содир шудани он 4 узви як хонавода модар Шаҳло Назароваи 49 сола бо 3 фарзандаш Ҳамидаи 17 сола, Ҳабибаи 15 сола ва Шарафи 6 сола тариқи буғӣ кардан ва бо истифода аз корд бо як бераҳмии махсус ба ҳалокат расонида шуда буданд. содир шудани чунин ҷинояти махсусан вазнин одамкуширо, ки дар натиҷаи як хонаводаро аз байн бурд, сабаб ва омили онро пайдо кардан хеле душвориро пеш меовард. омӯзиши мавзеъ, маҳалли зисти фавтидагон, муносибати онҳо бо ҳамсоя ва дигар шахсони бо онҳо робита дошта, вазъ ва мавқеи муносибати иҷтимоии хонавода мавриди таҳлилу таҳқиқ ва ташхиси оперативӣ қарор дода шуд. содир шудани чунин як ҷинояти махсусан вазнин на танҳо бошандагони маҳалли ҷиноят, ноҳия, балки қаламрави кишварро бо ҳар гуна гумон, овоза ва хабарсозиҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба таҳлука андохта буд. гурӯҳи фаврӣ тафтишотӣ аз ҳисоби кормандони бо таҷрибаи прокуратураи генералӣ ва воҳидҳои оперативии вазорати корҳои дохилӣ таъсис дода шуда, барои ҳарчи зудтар ошкор намудани ҷиноят, муайяну дастгир кардани гумонбарон аз ҳама роҳу воситаҳои оперативии криминалистӣ истифода мешуд. он чӣ шубҳа ва гумону овозаҳои беасосе, ки байни омма то лаҳзаи ошкорсозии ҷиноят буд, хотима ёфт. ҷиноят кушода шуд. ҳеҷ нафаре намеандешид, ки гумонбарон намакхӯрдаи хонадони фавтидагонанд. майл ба молу маблағ ҳамсоя Азимов Сайфулло Одинахоҷаевичро ба ҷинояткор табдил дод. ин гумонбар барои амалӣ кардани мақсади ҷинояткоронаи худ танҳо амал накарда, ноболиғеро низ ҷинояткор сохт. аз як оилаи солим, ки 5 нафар зиндагии бехалал доштанд, танҳо падари хонадон, ки дар Федератсияи Россия қарор дошт, зинда мондаасту халос.